салом дӯстони азиз, умедворам хонободу шод ҳастед. Он касоне ки тоза ба канали мо пайваст шуданд, хушомадед мегӯям. ба ҳамаатон раҳмат ки моро тамошо мекунед, моро дастгирӣ мекунед. худо аз ҳамаи шумо розӣ бошад. ман дар ин ҷо хостам як намуд торти сникерсро нишон диҳам. дар ин ҷо мо 4 дона тухмро бо 100 грамм шакар, яъне ки ним стакан шакар, ана ҳамин хел бо миксер ё ин ки блендер омехта мекунем то ранги сафед гирифтанаш. ана ҳамин хел тухму шакари мо сафед шуд ва 2-3 маротиба аз худаш зиёдтар шуд. акнун дар зарфи дигар 100 грамм орд, 3 қошуқ какао, 10 грамм разрих литлро бо ҳам омехта мекунем. акнун ба тухму шакар оҳиста оҳиста ҳамроҳ карда аз як тараф кофтан мегирем то ин ки ҳамаи маҳсулот як ранг шавад. чӣ хеле ки дида истодаед. барои лист коғази пухтупазӣ монда хамирамонро нисфашро мерезем ва ба тафдон мепазем ва дуюм қабаташро ҳам мепазем. дар ин ҷо барои қабати торт камтар чормағз, камтари дигар чормағзи заминӣ, печени, сгущёнка вареный 350 грамм ва сметанаи 20%-ро бо ҳам нағзакак омехта мекунем то якранг шуданаш. кремро дар болои як қабат бисквити пухтаамон мемолем ва дуюм қабаташро ана ҳамин хел мегузорем ва дар болои тортамон ана ҳамин хел глазури тайёр кардаамонро мерезем ва ба ҳама ҷояш тунук мекунем. чӣ хеле ки дида истодаед. глазурро тунук карда тамом кардем. рӯи тортамонро бо чормағз ва бодом ором медиҳем. ана торти зебои мо тайёр шуд. шумо низ метавонед чунин тортро ба хонадони худ тайёр кунед. умедворам ки ба ҳамаи шумо писанд меояд. тортамон мулоим омадааст. акнун барои бегоҳ хӯрок тайёр мекунем. хӯроки мо мурғ ва картошка дар тафдон. ана ҳамин хел аввал картошкаҳоро гирифта 4-5 дона картошкаро гирифта ана ҳамин хел реза мекунем. ба картошкаи реза кардаамон ва мурғ мувофиқи таъм намак, укроп, приправа ва паприка ҳамроҳ намуда ба даруни
пакети пухтупазӣ мегирем ва як дуна мандаринро низ пест канда ба дарунаш мегузорем ва аз ду тарафи пакет маҳкам намуда бо чӯбча сӯрох мекунем пакетро, то ин ки дар даруни тафдон дам накунад ва ба тафдон мегузорем. ба дараҷаи 180 градус то пухтанаш дар тафдон нигоҳ медорем. На хӯроки мо ҳам тайёр шуд. ҳозир кушода мебинем кани дарунаш чӣ хел омадааст. набинед чӣ хел суп сурх омадааст. картошкашам мулоим шудааст. гӯшташам қариб ки аз устухон ҷудо шавад. ҳозир маззаашро мечашем. набинед чӣ хел мулоим омадааст. бо лаззат тайёр шудааст. салати сабзӣ тайёр карда будам. ин ҳам тайёр шудааст. акнун бонувони азиз ба шумо як маслиҳат медиҳам. агар микроволновкаи шумо ана ҳамин хел зард шуда бошад ё ин ки чиркин шуда бошад, шумо метавонед як дона лимонро ан ҳамин хел реза карда ва рӯяш фери анам хел пошида
дар микроволновка 12 минут мемонем ва то хунук шуданаш дарашро намекушем. баъд аз хунук шудан онам хел дарро кушода тоза мекунем. бинед чӣ хел тоза шуд. акнун бо шумо хайру хуш мекунем то влогҳои оянда дар паноҳи худо бошед.